Ассалому алейкум, бародарои азиз, шумо соз хуб тенҷ, хона тенҷи амонӣ, настроениё, саломатиё. Номи ман Рустам Ашуров ва шумо айни замон дар барномаи майдаҳаки чах-чах гапу-чап ва меҳмони имрӯзаи мо ака Диловар Негматов. Бори дига ассалому алейкум. Чӣ хел ака? Настроениё хуб, соз? Саломатиё? Хона ништи ака? И барнома фаври шидестай, фаври яъне срочный, ба хотире ки барномаи чах-чах гапу-чапе ки шумо тамошо кардед, агар ай сараш монен навистагие ки шоу барномаи чах-чах гапу-чап танҳо барои кайфияти шуморо ва рӯҳияти шуморо бардоштан ба навор гирифта шуд ва ягон хел аслӣ воқеъ надорад, яъне ки ин шоу аст. Вот. Шумо ҳаматонро медонед ки ма кам ҳами шоукунира чӣ хел бигем, хай медонед ҳаматон шоу чие. Вообще мақсади гап шоу гуфта ман чиро дар назар дорум. Шоуа шумо шояд фаҳмидаген, вале маънеша шояд намедонед. Ай ҳами хотир шоу гуфта ҳами вақте ки ҳами хайп рафта мегира, вале акай Диловар ҳамирӯзада айни замон дар ҷумҳурӣ ай ҳама машҳуртарин одам хити ака камтарак суҳбат мекунем. Ай чӣ сар кардам намедонам ака, камтарак эҳсосиёта ака худат нақл ка. Рости гап вагум бовар мекунем мо ози ашки қати гаштестам. Ман амирӯз рости гап шагум берун буромада наметонам уже маска ачки ми саволу ҷавоб Мадина шавҳар шутай зантай хулосаи гап им хали гапу намеша буромада. Ман рости гап шагум аждад накардам акай Рустам ки хали хайб мешава. Даже ҳамсоёи ма бовар мекунӣ неми дар ба девола мега рост шабгу акай Диловар мизантай рост мегу ма ҳунарманд мана даъват кардан ман рафтам бозӣ кардам гуфтам. Ман Мадинаро намешиносам, рафтомад надорам, гуфтам рафтам даъват кардам бозӣ кардам, ман ҳунармандам, гуфтам касби ман ҳамия гуфтам. Яъне ки агар шумо дарётон боша ва шумо барнома тамошо карда бошед, ман лично худам театри ҷавонон рафтам, акакати шинос шидам, худаш ҳами чӣ хеле ки худаш ҳастай ҳамон хел хеча нақл кард бе ягон хел дурӯғ. Гуфт ки ман дар ҳамонҷа кор мекунам, зиндагӣ мекунам ва кору фаъолият мекунам ва касби ман актёрай. Ва агар аҳамият дода бошен дар барнома Мадина худаш мегӯяд ки актёр та актёра чива овардӣ, мо ҳамонҷа барномаро я намуди кардастем ки чтоб шумо да понятно и ясно боша ки и шоуа и ягон хел асли воқеъ надорад. Ай ҳамин хотир айни замон чӣ хеле ки гуфтам шумо сахти бад машҳур ҳастед ака, сахти бад машҳур ҳастед. Бовар кунай машҳуриш ҳамин боша. Берун буромада ба худо намешава. Чива намеша ин мисол буромади зурай ку машҳурӣ нахел мебурои ҳама нигоҳ мекунад. Не ба ҳасте одамое ки масалан ами зани ти бош агар ти даюстарин марда ки саволу ҷавоб бале мардуми хилон ҳаста хеле гапо ки мисол масалан таби одама масалан вайрон мекунан, одама зиқ мекунан, бенастрени мекунан, бовар мекунӣ дига як рӯза ай хона намебурам. Бовар мекунӣ. Ман рости гап шагум аждад накардам ки хали хайб меқапрум. Бо хай одамое бидан ки масалан гуфтан ки Диловар ҳамин ролата ба дараҷаи олиш бозӣ карди ки мо бовар кардем. Хай ман гуфтам ман ҳунармандам, гуфтам ман хондам, ман диплом дорам гуфтам. Ака гиря карден. На ҳар як ҳунарманд, на ҳар як актёр метавона гиря кунад. Не то что гиря кунад, мисол дуруғаки гиря мекунад, вале оби чашмои шумо рафт ака. Фаҳмидастен? Медонам. Вот. Анаки нигоҳ кунед ака. Бачо ака Диловар як 2 рӯз пеш мада як сурат рӯй кард, ина сураташ ҳам ачки задаги, ҳам маскора задаги, анам хе гаштаги, чтоб ягон кас нашноса. Нигоҳ кунед бачо. Шуморо савол ака. Шумо пеш ай барномаи чах-чах гапу-чап бисёр ролҳо да бозӣ кардагин. Кино, театр ва ғайра. То ҳамин рӯза ҳамхели хайп қапидагӣ биден, яъне ки вес ҷумҳурӣ дар боратон гап зана баъди наворҳоятон. Не ба худо ман якум бор шидам хали. Баъди ин барномаи шумо нами кор шуд. яъне ки барномаи ма ва ман метавонам ки любой одама машҳур кунам. Ҳамон хел аст? YouTube медурои дар бораи Диловар Негматов, TikTok медурои дар бораи Диловар Негматов 300-400 нафар. Instagram медурои
даже WhatsApp هم نمیتره WhatsApp تمام کانال های اجتماعی اینترنت باور میکنه در باره نعمت دلوار میگی نعمت دلوار یگان اسرائیل باور میکنه شوک ساستیانی شدگی مثلا یعنی که شما را شوم دیدن در همینجا یا که شوم ندیدن آدمایی بودن که تعریفتون کردن یا که نکردن آدمایی بودن که گفتن که رول گفتن به درجه اولیش بازی کردی که ما باور کردیم آدمایی بودن که مثلا گفتن که تو مردک نیستی تو دیوسی تمام آدم گرفته باشی تو دیوسی خلاصه نمیتری حتی در کارخانه‌تون کارگراتون هم گفتم کارگرای خیلی گفتن که همین دلوار همی نسان دلی همی زنی خته گفتم بچه شما که خالی میگه با پگای آدمای بیگونه چی ما گیله کنم یعنی که شما اکتور هستین شما نفهمیده نه آدمای پرستای چیکار کنن پرستای باور میکنه آخه من گفتن که موزیک در حقیقت همین خیلی کرده که ما فکر کردیم که همین مدینه زنی تیه فهمو اکای دلوار سوال تو همین روزا شما در کدام و در چه خیلی نقش ها اشتراک کردگی بازی کردگی من نقش خیلی مثلا تاجیکستان بیرون فیلم های مثلا راسیسکی زاستاوا دیسانتورا پویس کاختا تو چاس والکوا مثلا فیلم های تاجیکی در ارزوی پدر مفتیش این فیلم ها رو خیلی بازی کردگی در هر یک فیلم در هر جا هر خیلی رول بازی کردگی правильно رول منفی که آدمای گنده من این سوالا برای چی دادستم برادران نگاه کنین اکتور این یک نمود ساحه هست که مثال من اکر فریاد میکنم شوده یک برادر دیگه فریاد میکنه کینوژده در اوج دزده یک برادر دیگه فریاد میکنه کینوژده در اوج مثال نرکمانه مثال دختر باشه هنرمند دختر باشه شما را نگفته زدم مثال هنرمند دختر باشه او میتونه مادر گنده را بازی کنه خشتمان گنده را بازی کنه کلین گنده را بازی کنه و حتی دخترای بیروها را گروه هم باشه میگم کینو ده هست که مثال زنکا رولی پرستیتوت کرده مثال بازی این تنها رول است همین خاطر کامی هازی مرا همین برنامه را و اکا دلوار را کامی تماشا گشته همه کسا اپتم همه تونن خیلی احترامانه دستم در انجا احترامانه خواهش میکنیم که اکا دلوار را خیتید نکنین اکا دلوار را همخی خود شبینی خودش اوزه گفته است که مثال میتونه که گفته بخشیش که کم شرایط آدم است یکمش و دیمش که این مثال یکان کاری بگیم که دزدی و غری و یا این که نسام دلی در حیات دیوس آدم نیست و این آدم برای فرزنداش مثال یک برده خیلی برای فرزنداش رفته رول بازی کرده تمام همین خاطر باری دیگه شما همتون اپتم احترامانه خواهش میکنم که اکای دلوار خیتید نکنین اگر که شما هم باشین شاید که از مرا آدمای کلان تماشا کردن آدمای مایده تماشا کردن زنکو مردکو بیزنسمنو کمبغلو بایها سترویکا بازارچیو سوداگرو و همه شما در ساحه خودتون سپیت چی میشه دکا؟ یعنی سپیشالیست کسب خودتون اجرا میکنین правильно و ایمنا در کسب شما اگر یگان خیلی تکلیف شوه میرین میکنین که بیزنس سودا چیزی باشه نباشه اکا دلوار هم اومد کاری خود کرد رفت و کارش در بهترین درجه اجرا کرد این یکم مومنت دی مومنت غیر از همه گپایی که از ما گپ زدم اگر در دل شما بگیم که برنامه ما در دل شما یا اینکه چی میگن او میگن که اگر چیز شما کردیم ما بازی کرده باشیم حساسیات شما کردیم اگر ما بازی کرده باشیم و شما را همین برنامه ما خفه کرده باشیم این یا باز دیگه فقط ای پادپیشکای خودم و برادرایی که کامی ما را همین برنامه را تماشا کرد ای همتون عذری ای زمین تا بالا خواهانیم برای شوی کردگی ما اگر که ما شما را همین برنامه کردی
хафа ва ранҷонда бошем. Лекин ман бо боварӣ дорам ки одамое ҳастанд ки ин барномаро тамошо карда ака просто кайф кардан ака. Ҳаловат карди гарчанд ки мисол ҳақоратҳо будан, хейтҳо будан ва ғайра барои тамошокунитон, барои лайку, комментария, барои ҳамаш раҳмати капа калон. Аки Рустам пеши гафтам ман боварӣ ҳосил дорам ки ин барномаро кардам, ин барнома мерава ҳоли бо ҳамин шове ки кардем, масалан шумо ман қатъ кардем, ман шумо қатъ ман шоу кардем, и мумкин 3-4 сол бирава. Ина ин Мадина дар даҳани ҳама одамо мемонанд, масалан шӯи Мадина мемонад. Дохшида мемонад. И ака ҳатми ака. И ҳатман ака. Яъне ки нигоҳ кунед, ҳар як ҳунарманд хиёл мекунам, мисол ролёш кард яка машҳур мешава. Дараст? Ман масалан филми Дар орзуи падар ки якум филме ки ман дар синни 17 солагӣ боз кардагем, филми Дар орзуи падар дар нақши ҷура. Яъне ки гурӯҳи Александр ина айбайн 22 сол гузашт, ина то ҳамин рӯза мана мешиносам. Як аз мега ки ҳамон одами. Дар орзуи падар дар нақши ҷура гурӯҳи Александр то ин ҳамин рӯза. Акаҷон хафа наша то мурдан ака шӯи Мадинае. Бовар ка ака. Вот. Анака ман ака бахшиш ман пурсидам, агар форатон ака шуморам як узр пурсем ай подписчико ай одамо ва чихе чтобы бифаҳманда бифаҳманд. Эхе бахшиш шумо ягон гуноҳ накардем ака, мо ягон гуноҳ накардем. Як момент дигара бугум, бародарои азиз, коми моро тамошо кардестай, як бори дига мегум ки именно ман дар ҳамин соҳаи видеоблогинг ай 10 сол зиёд шид ва ҳар як моментча гузаштагим, маҳкамам шидагим, судам шидагим ва ғайра ва то ҳол ҳози айни замон ҳам хе возраст чия ака? Синни солу айни замон ҳам хе синни сол даем ки ҳам хели проблема мада дар кор нестай ва ай ҳам хели проблемаҳо ма мегрезам. Яъне чӣ гуфтанем? Ҳозиро чӣ контенте ки ман мекунам якумин дараҷа аввалин дар чорчӯбаи қонун аст ва дар чорчӯбаи ҳурмату эҳтиром. Вот. Ҳамин моментҳоро дида, ҳаминро ки мо тамошо кардем, дидем ҳама ҷоша чизе ки нолозим буд биридем, партофтем, баъд аз он баъди контрол шидан фиридем. Анака ака шумо гап занед. ман гуфтанем ки ай масалан хоҳаро, ако, апо, масалан додаро ман бахшиш пурсида будам. Ман медонам ман бахшиш мепурсам, лекин боваё ҳам коршо намекунанд. Шӯи Мадина масалан мегӯянд ки даюз ту мардак нестӣ, ту зан наёфтӣ дига. Хулоса ҳамин гапа мегӯянд, лекин ман хай бахшиш мепурсам ҳамин одамое ки мада бовар кардан ва ман ҳамчун ҳунарманд акай Рустам ая тараф ифтихор мекунам ва фахр мекунам ки мана бовар кардан, дар ҳамон нақш ма бовар кардан ки ман дар ҳақиқат айудаи ҳамин нақш биромадам. На ҳар ҳунарманда бовар мекунад. Анака як гапи дига ака. Ҳозир мо бахшиш пурсидем ку ака. Бахшиши мо ака агар бахшиш мо ай чӣ иборат аст? Агар бо ҳиссиёти мардум бозӣ карда бошем узри зиёд. Лекин ака мо барои гуноҳ кардагӣ мо ё ки ягон чизи неправилно кардагӣ мо бахшиш напурсидем ака. Мо ака ай ҳаматон узри зиёд агар ки ба ҳиссиёти мардум шумо бозӣ карда бошем. Барои чӣ? Барои ки ин шоуай тамом. И просто шоуа шумо тамошо кунед, кайф кунед. Ҳозир дар видеоблогинги Тоҷикистон ва тимболи дар YouTube ҳечи нестай. Ҳеч накардастай. Ҳай гирифтем кам-кам хеле барнома кардастем. Вот. Ака, саволи дига. Шумо кади блогер вохӯрдед ака. Ҳамуҷада яън ҳамуди ака бахшиш пурсидесед ака. Ҳами какбута ака вес гуноҳ дар сари шумо ака. Ки иҷада ака марам гунаҳгорам ака ва то бигем ки ҳамара гунаҳгор ака, на фақат шумо. Фаҳмед? Ай ҳамин хотир уҷада шумо дар пеши блогер яън ҳамуди ака бахшиш пурсидесед какбута сартон ҳами дар замин дуромадагиай ва ғайра ака. Хай ман акроси гап шагум бисёр ман чӣ кардан дашномаи вазмин кардан. Хай ман гуфтам биё ман ҳамин чӣ биром гуфтам. Хай гуфтам мебахшӣ. Ман ба он маъне ки ман ягон преступление накардам, масалан дуздӣ, ғарӣ, ягон чӣ накардам. Хай бахшиш пурсидам. Лекин ӯ блоги шуморо яън ҳамуди нишон дод ака ку, ҳамон вақти ман бахшиш пурсидонда.
что шумо полноз ака айбдор ҳастед. Ай ҳамин хотир да. Вот. Баъд ака як моменти дига, агар ки шумо як 3 рӯз дига тоқат мекардед, ин видео миллион мезад як. Фаҳмидастед? Шумо ака ҳунармандед. Шумо ай сипас бояд ҳамин кори худтон бояд чӣ хеле ки ҳозир қайд кардед, дуруст қайд кардед, фахр кунед ва просто кайф кунед ака. барои ролҳои бозӣ кардан изон накашед. Нема изон намекашам. Хай акам тамошобин чӣ хела ёхи. Даже ҳамсояи ман бовар карданд ки ҳамин дар ҳақиқат ҳамин зани тия мегӯм мебад шабия ҳам за оилаи ман неста ёхи. Ва ма ӯро намешиносам, намедонам. Хай даъват карда рафтам. Нақш ма бозӣ кардам омадам. Намефаҳманд. Бовар мекӣ яки рӯстам ку ина ман мегӯям 2-3 сола мерафтан мегирам мумкин гум нашава. Гуфти шумо ки ҳамин доғ мемонад. Хорошо, як савол дига. Блогер барои баромадтон чанд сум дод? Ки Блогер, ҳамон блогере ки дар мошини иштагӣ буде, чанд сум дода барои баромадтон? не надод. Ягон сум надод. Правильно? Ма каме ҳам боша додам. Анаки бародаро ки шумо тамошо кардаистед, шумо нигоҳ кунед. Ма барои барномаҳом, барои шоу, барои чизе боша набоша, ма расход мекунам, намедонӣ комеда чанд сум метам наметам, ма расход мекунам, акара вақтша гирифтам, камам боша, мисол дашта сафед кардагим. Ай исипас ака, ай исипас. Коме пеш шумо мебиёяд ко фарқ надорад. Ма дигар ака ко даҳанта пеш ягон камерада ҳуй нака. Барои чӣ? Барои ки та ака айни замон ай ҳама машҳуртарин инами соатда ирӯз чандум ай? 8 июни 2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ай ҳама машҳуртарин одам ака хитти дар соҳаи ҳамин чиё творчество имею в виду да болора нарасидистам. Не ки пеши гаптон амун каранайкон блогер. Пеши Рамазон рости гап шагум омад мана видео ка дар хона ёрдамам кад рости гап шагум. Бояд меган ку мин нуна хурди бояд молодец ёрдам карда бошам. Молодец. Мо ура зака туф накардастим ака. Мо туф накардастим. Бачаи хуб боша бахи чай. Молодец. Вот не ки ака шумо метавонистед ки макат ями кора ҳал кунем барои ки ма кади сар кардем ку ма шуморо ози акаён ягон хел гунаҳгор накардастам ва ғайра. Просто мада 3 рӯз дига дар кор буд ки чтобы ҳамин видеои ма миллион бизана ака. Фаҳмидастед? Тамом ҳамин қагаб. Лекин ба ҳар ҳол ҳозир ма шуморо як гап мегӯям. Нигоҳ кунед. Агар ютуби ма гидета ягон 500 шида боша, ғайр аз каналои ма ака, каналои ма TikTok, Instagram общее количество просмотр 15 миллион ака гузашт. Ҳаму блогери ки ҳозир шумо номша гирифтед, просто ҳамин каналаш будроен, уже канали ҳавайда где-то ягон чанд қариб миллион уже просмотр ҳаму дора. Ғайр аз и унаву як занаки журналист Фридагия ва ғайра бисёр одамо Фридагия дар ҳама группо ака 300, 400, 500, 300, 400, 500 просмотр общее количество ай 15 миллион ака просмотр гузаштагия. Яъне ки нами рӯи хушрӯи шумо ака ми гуфти гапо башараи шумо айни замон ака кати шумо омада истода суҳбат карда ё ки ролла барои таклиф кардан шуморо ака сум меистад дига ягон казда ака даҳантона ҳуй накунен ака бепул. Вот. Ғайр аз и бародаро и барномаро чӣ хеле ки гуфтам фаврӣ кардем. Бори дига ай ҳаматон эҳтироман хоҳиш ки акаи Диловара тенҷ монен. Барои чӣ? Барои оне ки ака динанги ситуация ака нақл кунен и муҳим аст ака. Динам бад ирӯз бад ҳам мошин. Динане пареро сигап шагум ами рада будам аю паре диагностика ами ам мошин омад ами мошинои қимат ами трезе сиёш ами фроварди хеле гаш гуфт ки даюс. Ами нашид ма уже дига тоқат накардам. Давидам хулоса ба сарша қариб шапошаб мекардем да хулосаига. Гуфтам ту мардак ҳасти тавал бифаҳм будон гуфтам ту чи ҳаво ки гав мезанӣ гуфтам ту мошин дар тай почата мошини қимат ту чи фикр мекунӣ мошини қимат дар тай почата ки чи ҷаҳон дар даста бахо каштал ба каштал шидем. Ака ози любой казака мошин дора вай ӯ одамо ака мафкураи хичон ака мебиён мафкураи хичон ай ҳамин хотир бачаҳо коме дар берун акаи Диловара мебина акаи Диловара мебина пеши акаи Диловар омада зӯрӣ ғарӣ гандагӣ девонагӣ ягон суханои бад накунен як коме сухан дора гап дора именно соҳиби барнома май марҳамат кунед мара дикарада ёфтана ами канал медроен номеро мондагиай ман метавонам ба саволои шумо пурра карда ҷавоб дим. Ака Диловар гап занен.
ҷамъбаст мекунем. гуфтанием ки тамошобино и масалан ҳақиқӣ набуд, и шоу буд, и барномаи шоу буд. аки Рустам даъватам кард, рафтам нақшма бозӣ кардам, барои ҳамон хотирҷамъ шаве дар тиктоко, дар ютубо, масалан дар фейсбуко ба ҳазур масалан шавқу шурух куне ки мо масалан и шоу буд, и бардия барнома буд тамом. анака дар охир ғайр аз дар бораи акаи Диловар гап задан, ман як гапи дига дорам. чӣ хеле боша набоша, муҳтарам дӯст мо, дӯсти азиз мо Мадинарам хела нақши зура иҷро кард. нақше ки дар гардани ӯ буд, дар дараҷаи аъло бозӣ кард. ай ҳамин хотир коме ки ғайр аз акаи Диловарда хейт мекуна ва гапҳои қабе мекуна, илтимостон мекунам, номи ман Рустам Ашуров, ман муаллифи анами канали хидмам ба номи Рустам Ашуров ва муаллифи барномаи Чахчага Бучаб. муҳтарам дӯсти азиз мо, дӯсти беҳтарин мо Мадина Бону бо хоҳиши ма омада дар барномаҳои ма иштирок кардагиай. ӯ ҳам як ҳунарманд аст, як бигем творческий одамай, блогерай ва дар соҳаи творчество видеоблогинг ҳама мехоҳад ки якумин дараҷа просмотр дошта боша. барое ки просмотр надошта боша, ӯ чӣ хеле ҳамун блогери поёнда ҳаста ҳам хе мемона, лекин и просмотрора фақат шумо метиҳен. фақат шумо мухлисои азиз, бародарои азиз ва тамошобинони азиз. ай ҳамин хотир гуфтанием ки илтимос ғайр аз акаи Диловар ҷон, илтимос Мадина Бонурам нарасен ва нарасен. барое ки чӣ хеле боша набоша, мо мард ҳастем, вай кас Мадина зан аст. ина хидда ака ҳамқа хейд омад, ма да ҳамқа хейд омад, ма мардак шидагим кади ака она хеле баҷо шида гаштам, ё ки ака хидд баҷо шида гашта. шумо тасаввур кунед, ӯ зан аст ака. ай ҳамин хотир бачаҳо бене хеле мекунем. мо ҳамамо якумин дараҷа тоҷикем. ай ҳамин хотир ман ҳамидон, ман бисёр мехоҳам ака ҳамин барномаро полнроз ака ба гардани хидм гирему, полнроз ба гардани хидм гирему, на шуморо бирасан, на Мадинара бирасан, на дига одамора. фикр накуне, бо ма як бор дига мегум, фикр накуне ки мо занашу нестем. Мадина зани ман нестай. ман хидм дар зиндагӣ оила надорам, ҷудо шудагим, ду фарзанда хидм калон кардестам. наход тои дараҷа шумо читон маъфуратон иқа паст боша, наход тои дараҷа як хеле бесавод бошед. шумо мая мешиносе, на медонед. ман намедонам ин одам. тамом ака Диловарҷон, раҳмати капа калон. боз ҳам вақти шуморо гирифтам ака. насиб бош ҳамин барнома мебирояд ака, суҳбати ҳарди моро мебинанд ва фикри одамҳо каме ҳам боша дар бораи ҳам барнома, ҳам дар бораи шумо, ҳам дар бораи Мадина дигаргуна мешавад ака. ва савол, охирон савол, аз Мадина хафа ҳастед ака? нема, Мадина чӣ хафаем? ягон хел хусусияти, ягон хел гандагӣ бадӣ дореш ё ки надореш? Мадина хафа нестем, вай мада гандагӣ кардагӣ нестем масалан. ман чаё хафа шавам? ман хафа нестем. ай ман хафа ҳастед ака? як рӯз чӣ ман хафа бошед ака, любой хел ман компенсировать кардан метавонам ака. не, ман хафа нестем, ман чӣ хафаем? шумо мая даъват кардем, ҳамчун норман оман бозӣ кардам, пулма гирифтим рафтам. фар надора ӯ 200 50 гирифтам, пули ҳалол бурдум, кӯдакума пули чизи ҳалоқати хӯрондум. тамом. ман хиёл мекунам барои ҳама одамое ки сар доранд, ақл доранд, ҳамақа гап мо хиёл мекунам басанда аст. бори дига Мадинаҷон саломат бошӣ, акаи Диловар шумо ҳам саломат бошед. агар шумо ва Мадина намешид ва нақши ки шумо дар дараҷаи олӣ ҳардутон бозӣ кардин, агар ҳамин намешид, ин барнома хеле титипит намешид. ай ҳамин хотир бародаро, як бор дига эҳтиромона ҳаматона хоҳиш мекунам ки ман якум барномада бисёри бад эҳтиромона хоҳиш кардаистам. чира идов хоҳиш мекунам? хоҳиш мекунам
онера ки бисёриётон барномаҳои мара кайф карда ҳаловат бурда ба кайфият тамошо мекунед, вале подписка намекунед. Илтимос подписка кунед, зангулачара колокольчика биҷиқен, то ки якум аз барномаҳои ма хабардор шавед. Барои чӣ подписка? Ҳамин подписка чия? Ҳамин подписка мекунед ки ҳамин видеои ма ки омад шумо да уведомления хабар мебиёяд ки видео баромадаги. Подписка ҳатман шарт ва зарур аст. Барои чӣ? Барои оне ки ҳазиқа ки дига монда 200 000 мешем. 200 000 як оилаи Капа Калон ранги, як шаҳри Капа Калон. Ака матраята қичоқ мекунам. Агар ма лично барои хиёл мекунам барои карьератон ака чизи бисёр овардам. Чӣ мегам? Значение меган фоидаи калон овардам. Лекин агар барои дилтон, барои чӣ мегам, состояние душевное меган ку, фаҳмидед? Агар ам хели моментотунда агар ай тарафи ма ягон тарафи ма не ай хафои ҳамин барнома ягон чида боша ака, ай замин то осмон ака узре зиёд. 100% саломат бошед. Бародаро, ҳаматуна дӯст медорам, ҳаматуна қичоқ кардам. То барномаҳои оянда подписка кунед. хиёле мекунам ки аниқ барномаи оянда баъд аз 200 000 подписчик меброяд. Саломат бошед. лекин ма шӯи Мадина нестам. Шӯи Мадина нестай. Шӯи Мадина муҳтарам номи ӯ бародара намедонам. Коме боша набоша нигоҳ када ака, мо ҳамара гуфтем ака. Шумо ака бестен, ма як гапи дига дорум. Хайрат ака давидум задид. Бародар собиқ оригинал шавҳари Мадина аз шумо, аз оилаи шумо, аз дӯстонатон, аз ҳамсояҳотон, аз ҳамаи нафароне ки шуморо мешноса, ман лично узр хоҳонам. Лично ай собиқ шавҳари Мадина. Агар ки нисбати ма шумо хусумати бад, ганда ё ин ки ягон хел ҳиссисиёти ганда дошта бошед, илтимос мекунамтона мара ёвед ва ман кати шумо вохӯрда чизе ки шумо талаб мекунед, ман ҳамун талаби шуморо доданда тайёрам. Раҳмати калон миннатдор барои фаҳмиш. Бори дига узри зиёд. саломат бошед.